акнун мегирем пуштака астаракша. Кокеткои пеша да болош мемонем. ва ҳатман гарданам мебинем, ки гардан калон набошад. дар ин хел кокеткои варатникдор гардана калон намегиранд. фақат астарака астарак қати мечаспонем. қавати болоиша мегирем, астара ба астар мечаспонем сӯзан қати. як сантиметрда мошина мекунем. як бора астари болоша мемонем пуштака. фақат қавати болоя қати астари боло сӯзан мезанем. касе ки дасташ рост аст метавонед ки 1 сантиметр хат накашед. рафта мошина мекунем. баъд аз оне ки мошина кардем, ҳамин дарзои китфа ба ду тараф мехобонем утюққати. ҳатман дарзмол кардан дар кор. китфо тайёр. мебинем ки китиф болои китиф бошад. баъд сӯзан мезанем барои ки китфо наҷунбад. ман дута сӯзан мезанам, аввалу охирашда. онҳоро болои ҳам мехобонем. муҳози бояд чен кунем. гиребона чанд сантиметр бояд ки бурем. барои ин мо бояд ки гардана чен кунем. мо аз ҳамин ҷо 4 сантиметр мемонем ва расечка мекунем. аз ҳамин расечка ин тарафаша чен мекунем. чанд сантиметре ки бошад, андозаи гиребони мо ҳамин қадар мешавад. мо бояд ки флизелин часпонем. барои ки гиребон хушрӯй истад, мо ба он флизелин мечаспонем. флизелин на он қадар ғафз аст. зиёдатиашро мебурем. онро қат мекунем. тарафи чапаш бояд да боло бошад. сипас як бори дигар аз мобайн қат мекунем. сӯзанак мезанам ки наҷумад.
ва андоза мегирем. андозае ки аз гардан гирифтем онро дар гиребон меёвем ва хат мекашем, хати рост. ҳамин гирдия чен мекунем ки чанд сантиметр аст. мисол аз они ман 10 сантиметр аст. аз боло 5 сантиметр мемонем ва ба ҳамун 10 сантиметр куш мекунем. боз так хати гирд мекашем. мо байни гиребона ёфтем, расечка мондем. акун мо шина кардан дар кор. ду тарафи гиребона мо шина мекунем. мо шина кардем, ба тарафи рост тоб мечием. агар хоҳед сӯзанро ришта гирифта гирд ба гирд дузед гиребона. агар шумо нав шогирд бошеду нав духтаи содда бошед, ман дарзмол мекунам, тамом. ана гиребон тайёр шуд.